ва духтарако нигоҳ кунен ҳам хушрӯан белмандои вишвкадор бовар мекунен 4 та расветкаи фасон дора аксаши дагай 70 сомон марамат ина пешакош вишвкадорак замок дорак беҳад хушрӯмай тиралш ғав сакаки фасон размераш чихелай ёра белмандора 50 то 60 размер дора нарх боша 70 сомон успет кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен духтаро ина ёям 70 сомоняй ин магазина ман авор гирифта будам дар хотиртон боша навк шудаган ина боз ҳам борои навшон омадагай бо нархи дастрас 70 сомон мана ёрам бинен чихе фасонай 70 сомон бовар мекунен бозори корвон тарафи тило бозор даян биёен духтаро наҳум дарвоза ки ворид гаштен дасти чап мегарден дасти чап ки гаштен ҳаштум қатор ина цвечам диден духтаро чихе хушрӯвай 70 сомоне ягон ҷода хеле нарх нестай бо кисадораки фасонаки удобняк мана марамат успет кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен иҷада мисол ина двойкошам ҳаст иёра нишон додем ина бинен духтарако диден ина миёя двойкаян брукошонкати иношам 70 сомона як бурак як тарафа бистар нихе нишон дидем ина глора диден духтаро ҳами гло 70 сомоняй беҳадам хушрӯ беҳадам фасон мана диден 70 сомон рубашкош дарозай брукошон катян 70 сомон брукошон ай хичай гили хичай хулас ина гили анурглак дар корай 3D дар корай двойка кирта дар корай биёен бо нархи дастрас майдаглакошам фасонака 70 сомон ҳамаги рақамашон ҳаст суроғара наёфтен анами рақамода занг занен бо пуратар шумода мефаҳмонанд бо хоҳиши зиёди шумо духтарако боз ҳамонам магазине ки навк шуда шуда буд ки борои арзон дошт ҳамуҷо омадагем бинен чихе буракои новинка овардиян ино подростковияна подросткови кирта почае платюшкае бинен чихе хушрӯча рими шок дора нархаш 50 сомон марамат касседа дар курай размеро аз 42 то 48 будай нарх 50 сомон материалша бинен жатка фасон мана ин моделшам аста микровилветаш се расветка хулас 50 сомон брукошкати бозори корвон тарафи тилло бозор марамат биёен наҳум дарвоза ҳаштум қатор наҳум дарвоза ҳаштум қатор байни 89 мешавада мана марамат биёен ана ин намуд размерои калонам ҳаст ино чанд пула 50 сомон ям бебрукан ино дарозан духтаро нигоҳ кунен калони хушрӯ то 58 размер ҳастай бинен дар нархаш 50 сомон дигариша нишон диден пиштангиша мана бинен ишам фасонаки хушрӯ ина иша ишда фасон нарх ҳамаги 50 сомон духтаро успет кунен тамом нашида биёен кадом ами роликда кадомиша дидестен ҳамаш ами қиртоҳо 50 сомоняй як бори дигар такрор мекунем бозори корвон тарафи тилло бозор байни 8-9 дарвозаи байни 8-9 мешава ҳаштум қатор мана иноям ҳамаш 50 сомонай паплинакора хушрӯгиша диден духтаги тайёр ино бе поча қадошон дарози хушрӯ нархаш ҳамаги 50 сомон мана беҳадам фасонакан интихоб зиёдай духтаро ҳар як таира дона ба дона нишон дода намешава шумо биёен хитон аз пеш бинен бо настар мешава касе оптовӣ мегирад марамат рақамо ҳаст дона оптовӣ ҳамаш я нархая 50 сомон духтаракои хушрӯ кирта почои фасони заказноитон омадай ҳам қафасонака ира бинен сангчоошон сваровски хамелеон нархаш боша 60 сомон бовар мекунед кирта поча 60 сомонай размеро бошад аз ҳами 46-48 сар мешавад то 56 марамат чанд гил дора чанд гили фасон 60 сомонай беҳадам паплинакои хушрӯ 60 сомон ина боша 50 сомоня бепоча ина бепочая тамошобино 50 сомон марамат дар кортон боша ҳатман биёен и 60 сомон почадоро 60 сомони бозори корвон тарафи тилло бозор марҳамат биёен тарафи тилло бозор байни байни 8-9 дарвоза мешава 8 қатор рақамашон ҳаст барои маълумоти бештар муроҷиат кунен ана қисми боло ҳамё ҳама 60 ман ина нигоҳ кунен почошон катяй 60 сомон мана қисмам бинен чихе хушрӯй 60 сомон кадомеша мегирен 60 сомони ҳатман биёен бозори корвон тарафи тилло бозор байни 8-9 дарвоза 8 қатор медонам ки бисёриҳо аксияро интизор буданд марҳамат духтарако аксияи навбатӣ анамихе двойкои фасони 250 сомона ҳамаги 70 сомон шудагай успет кунен нами ду расветка дорада ду расветка мондагаям хушрӯай ҳамаги
70 сомон юбка و костюмай марамат каседа дар кора бе ҳад хушруан без размерния на без размерай марамат каседа дар кор духтаро дархост кунен доставка доран ё ки биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 8-ум 9-ум дарвоза даян ира бинен киртошуна чихе хушру 8-ум қатор ҳамин 9-ум дарвоза ки ворид гаштаен тарафи Тилобозор дасти чап 8-ум қатор мана марамат нигоҳ кунен 70 сомон анамихе киртои фасони балишмерка киртои фасон ира бинен чихе хушруай материалош итальянка будае бо дидена размеро то 60 ҳастай касе размерои мисол балишмерка дар корай маламерка дар корай каседа ҳатман биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен мана ишаишда хушруай гилош ишаишда хушру баъд медонен духтаро двойкаам доран ҳозир дар рафти навор нишонтон метиҳам боварӣ дорум маҳқултон меша ина ё почошон катя мана марҳамат ира бинен фасончанд почошон кати ҳамагӣ 70 сомон барои савдо мегирен барои хитон мегирен духтаро ҳатман биёен беҳтарин интихоб бо нархи дастрас дар анами нуқтаи савдо пешниҳод шудага ира бинен духтакша бинен чихе фасонакай двойкаан бо ана инош боша киртаи холиян 70 сомон кадомиша мегирен 70 сомон духтаро успет кунен беҳадам хушручаян мана 70 сомон ана баъд духтаро инаи қисма нигоҳ кунен да я бурак қафора нишонтим инаи ё ҳамаш платиян дидана чихе хушруван 70 сомон ҳам двойкош ҳам киртош ҳамаш 70 сомонӣ мана инаино бо итальянкай материалоше мана 70 сомон ана баъд нигоҳ кунен да инами қатора духтаро ҳамаи ҳами двойкои дарози хушруай буркош кати 70 сомонӣ мана двойкои хушру 70 сомон мана разрез дорак тугма дорак 70 сомон иглоша бинен охи мааделоша бинен чихе фасонай размер ҳастай бори дигар такрор мекунем бозори Корвон тарафи Тилобозор ҳамин 9-ум дарвоза кати ворид гарден дасти чап мегарден марамат 8-ум қатор ина беҳтарин интихоб бо нархи дастрас 70 сомон ҳамагӣ